ҳамкориҳои Тоҷикистон бо созмонҳои бонуфузи байналмилалӣ сол ба сол густариш меёбанд. Барои татбиқи босамарии лоиҳаҳои муштарак, кормандони давлатӣ бояд қодир бошанд ки ҳуҷҷатҳо ва дастурҳои соҳавиро мустақилона мутолиа ва таҳлил намоянд. Донистани забони хориҷӣ на танҳо имкони муоширати васеъро фароҳам меорад, балки ба рушди шахсӣ, касбӣ ва зеҳнӣ инсон мусоидат мекунад. роҳандозии тадбирҳои мушаххас ҷиҳати омӯзиши забонҳои хориҷӣ дар муассисаву идораҳои ноҳияи Ҷабор Расулов тавонистааст ба баланд гардидани сатҳи касбии кормандон мусоидат намояд. Масалан, Нигора Масоилова, мудири Кӯдагистони Офтобак дар ноҳияи Ҷабор Расулов аст. Мавсуф имрӯз бо 2-3 забон метавонад суҳбат кунад. донистани забонҳои русию англисӣ ба мо имкон медиҳад ки бо миллатҳои гуногун муошират кунем. дар Кӯдагистони мо омӯхтани забонҳои русию англисӣ ба роҳ монда шудагӣ мо дар давоми 1 моҳ 2 маротиба бо мураббиён санҷишҳо мегузаронем. таъсиси курсҳои мунтазими омӯзиши забони англисӣ ва дигар забонҳои байналмилалӣ, ҷалби омӯзгорони соҳибтаҷриба, истифодаи платформаҳои муосири таълимӣ ва ташкили озмуну санҷишҳои даврӣ метавонад сифати донишро беҳтар гардонад. Бояд қайд намуд, ки шахси забондон имкони бештар барои иштирок дар семинару конферансҳои байналмилалӣ, табодули таҷриба ва такмили ихтисос дорад. Ин омил ба баланд гардидани сатҳи касбият ва масъулиятшиносӣ мусоидат менамояд. Масалан, забони англисӣ ҳамчун забони байналмилалӣ дар соҳаи илм, техника, иқтисод ва дипломатия мавқеи хоса дорад. Донистани он ба шахс имкон медиҳад, ки аз дастовардҳои нави илмӣ, технологияи пешрафта ва иттилооти муосир огаҳ гардад. мо кормандони сабти асноди ҳолати шаҳрвандӣ дар ноҳияи Ҷабор Расулов баҳри дар амал иҷро намудани дастуру супоришҳои сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон оид ба омӯзиши забонҳои хориҷӣ тадбирҳоро ҷоннок кардаем. Дар як ҳафта 2 маротиба бо ҷалби омӯзгори забони англисӣ кормандон бо омӯзиши забони хориҷӣ фаро гирифта истодаанд. Аллакай кормандони мо 70% забони англисиро аз худ карда омӯзиш давом дорад. кормандони забондон метавонанд дар таҳкими нуфузи давлат ва пешрафти ҷомеа саҳми арзанда гузоранд. барои ноил шудан ба натиҷаҳои дилхоҳ зарур аст, ки дар назди корхонаҳои давлатӣ курсҳои омӯзиши доимӣ таъсис дода шаванд, зеро забони хориҷӣ воситаи асосии робита бо ҷаҳони муосир мебошад. Мастона Муҳиддилозода, Ғолиб Абдуғаффоров, Ҳабиба Иброҳимзода, Ахбор.